ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Барои пешравии канали мо лайкро зер карда 3-4 калима комментария нависен. Мо боша наворо оғоз мекунем. доруҳое ки айни замон шумо дида истодаин доруҳои гиёҳии босифат аз ширкати шифофармо мебошад ки шумо имконият доред ки ҳамаи ин доруҳоро бо нархи арзон дастрас кунед. доруҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, барои фарбе ва харобшавӣ, барои ришу мӯйсарбарорӣ, барои дарди дил, дарди мушакҳо ва ҳамчунин равғани сиёҳдона ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфта буд ки ба ғайр аз марг ба ҳамаи дигар дардҳо даво мебахшад. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меоред ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. инак дӯстон, чанд соат пеш хабар баромад ки Чарлз Оливера осеб гирифт ва аз муҳориба зидди Ислам Махачев даст кашид. акнун рӯзи 21 октябр ба муҳориба зидди Махачев Александр Волконовский мебарояд ва бо Махачев реванш мегузаронанд. оиди ин чиз худи Дана Вайт хабар дод. биёин суханҳои Вайтро гӯш мекунем. дирӯз дар вақти спарингҳо Оливера осеб гирифт. ӯ имрӯз бояд ки ба Абудаби сафар мекард, аммо қоши ӯро чок карданд ва аён аст ки бо чунин осеб ӯ ба муҳориба баромада наметавонад. медонед, агар ки онҳо ба мо хабар медоданд, пас мо ӯро ба назди пластически хирургҳо равон мекардем ки ин осеби ӯро аз дарун медухтанд ва ҳамаи корро дуруст мекарданд. аммо ин шахсҳо ягон вақт ба мо занг намезананд вақте ки чунин корҳо рух медиҳад. онҳо ба мо баъди ҷарроҳӣ кардан хабар доданд, лекин аз тарафи дигар ман мефаҳмам ки ӯ риск кардан намехоҳад. Волконовский ин муҳорибаро дарҳол қабул кард. дастаи онҳо, Волконовский, Исраил, онҳо мардҳои ҳақиқиянд. бинед ки мо чӣ кор карда истодаем. як муҳориба қатъ шуд. мо дигар муҳориба ташкил кардем ки аз якум муҳориба ягон камӣ надорад. реванши Махачев ва Волконовский яке аз калонтарин реваншҳо дар таърихи ин вазн аст. беҳтарин муҳориба, гуфтааст Вайт. ва дӯстон, реванше ки ҳама дидан мехостанд байни Ислам Махачев ва Александр Волконовский баргузор мегардад ва Волконовский боз як маротибаи дигар исбот кард ки ӯ марди ҳақиқӣ аст ва дар сухани худ меистад. ӯ 10 рӯз пеш аз муҳориба ин ҷангро қабул кард ва албатта ки ӯ сазовори эҳтиром аст. худи Чарлз Оливера боша оиди ҳамаи ин корҳо чунин суханҳо гуфт. бисёре аз шумо аллакай медонед ки чӣ гап шуд. ман аз турнири UFC 294 даст кашидам бо сабабе ки имшаб дар вақти охирон спаринг ман осеб гирифтам. ман бо чунин осеби ҷиддӣ сафар карда наметавонам. қоши маро духтанд ва ман боварӣ надорам ки дар чунин муддати кӯтоҳ ин осеби ман соз шавад. мо бо ҳамроҳии UFC қарор баровардем ки ин муҳорибаро қатъ мекунем. бисёриҳо ҳозир маро танқид карда истодаанд, аммо ман бо чунин осеб ба ҷанг баромада наметавонам. ин муҳориба барои ман хеле муҳим аст. бисёр чизҳо дар байн монда шудааст ва ман бояд ки барои ин муҳориба 100% тайёр бошам. аз ҳамаи шумо бахшиш мепурсам, гуфтааст Оливера. ва дӯстон, дар ҳақиқат айни замон бисёриҳо Оливераро танқид карда истоданд ки ӯ аз аввал ин муҳорибаро намехост ва пеш аз муҳориба ҳар гуна баҳонаҳо мекуфт. ҳамчунин хотиррасон мекунем ки чанд муддат пеш ҷангвари пешинаи UFC ва аналитики машҳур Чел Сонен гуфта буд ки Оливера ба ин муҳориба намебарояд ва чӣ гунае ки мебинем ҳамин гуна шуд. ба фикри худи шумо чӣ дӯстон? ин кори ногаҳонӣ аст ё дар ҳақиқат Оливера худаш нахост ки ба ин муҳориба барояд? метавонем фикротона дар комментария нависен. ҳамчунин Дана Вайт хабар дод ки муҳорибаи Ҳамзат Чимаев зидди Пауло Коста низ дар хатар қарор дорад ва бо эҳтимоли калон ин муҳориба низ барҳам мехӯрад. дӯстон, ҳамаи ин хабарҳо аввал дар телеграм канали мо мебарояд. барои ҳамин худи ҳозир даромада дар телеграм канали мо обуна шавен, чунки ҳамаи ин хабарҳо аввал дар телеграм ва баъд дар YouTube мебарояд. ссилкаи телеграм канали мо дар описания видео. то боздид, хонободу сарбаланд бошен.